Hamada салом алейкум бародаро, и канали Есем Шариф Пуфай. Салом алейкум бародар. Салом алейкум акаҷон. И одами ҳастае ки мошини сеҳима, яъне ки бридагия ланоса. ба ссилкае ки дар комментария видео закрепиш дашт мо метавонем ба ёрдами ссилка дар омада регистратсия карда дар бозиҳои виртуалӣ ба монанди FIFA ва дигар бозиҳо сум кор кунем ва албатта ки ба промокоди канал метавонем бонус ба даст биёрем. ҳам ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш деге. Ва чӣ метавонӣ бугӯӣ дар ин бора? Хай аки дига ягон гапи мегуфтам. Амеса ина мақсад ба 590 рубл соҳиби ям мошин шидем. Чанд билет гирифтагӣ будӣ? Се та акаҷон гуфтам хай аки диту шаки ба хай хайна яд шида худованд дарумон хандид иншаллоҳ. Ози баъзе одамо 500 гирифтаган интересишон меша бародаро пешаки 590 рубли буд. Ва мо арзу мекардем, яъне ки шумо дар вақти 590 рубли буданаш гирифтем. Се та гирифтем аки. Аввал я тафтем баъд тафтем хай даҳум дитагаш як чида буромада насиб. Дитага охирин даҳум? О, дитага охирин насиб монда. Насиб бибинем бародаро. Айна иншаллоҳ мошинчаи хай соз буда. бародаро ҳастай дар комментарияи амн эфира хондум мегӯянд ки оли меравем мошино соҳибои пешинашон гаштагиай бо дасти ҳамода амро ягон договориться мекунад исусу мегӯянд мақсад чӣ мегӯй нисбати ҳама хел гапо мақсад хай аки худованд худаш деста акаҷо беғарза ами блогерста то есть ки беғарза ютуб мора дар дигар ҷой дагӣ дидӣ мешинуси ай пеш не ака ман фақат ам фокусникоя тамошо мекардам фокусире фокуса бахо авая тамошо мекардам ба як конкурс гуфтам ба худда ба як бозӣ кардем тақдир асан як хайна тақдир монда буда ба фикрите стоит ҳам хел чизо да иштирок кардан хай аки 590 рубл дар куҷо метавонам тамошо не за 590 рубл соҳиби мошин мешавӣ случайно набриди хай набриди аки мисол миллион несте фикр кун ҳава як 500 ну ҳава ям ё мехири ё ягон корда расход мекунӣ хайна бародаро хуб шуда бародаро мисол одамое ки ҳама бозӣ кардагия мисол дигар бозингаро сабаб мешаванд ки не бародар мебурад оли бо дигар рӯш ҳастай бо видеои дигарро мебурояд ҳар як набридем номед шидан дар кор нест набридем мисол номед шидан дар кор нестай ҳозир бо призои дигарро ҳам ҳар як кадомшон ҳам видео карда отчёт карда шумо мебинед соҳибош меянд мегиранд мераванд так чӣ кӯя и тараф тараф аю тараф рав раҷон мегум шини ӯ ҳайкни худут бариша мерем ака хонада чой не ҳозир мешини мерем усо ба мо усо мерем тилиса калто амҷад шин мегирад дар ноёк ба телефон гирифтеста таки ами кам майдаи бад фақат телефон так бӯд чика сиёвош телефон надорем راه میاد شفیور میاد مادسته آره شفیور میاد نه ایسوران تماشا میکنم خیلی زرده ایسورش تماشا میکنم چه خبرات خود های اکا بهتری مثل همه کلاسی ماشین خطی بگیره ها همه سوز اکا مقصد ماشین چه بعد نوی سوز اینجا کرو کنیم تختمو طرفه ها خونات میگرد خیلی کروش میکنه بریم یکم در این همون چیزی همان روز پیش غیر افزایی میگو که هم خیلی ماشین داشته باشه برای نه سوز داشته زب سکشتک نه سوخته نه ماشین چای نه سوز بارداره کدومی که نبرید مقصد نومه چیدن در کار نیست ایش نشد باید دو دیگه مقصد همین نصیب دا باشه دلت صاف باشه نصیب دا باشه چی خیلی مثلا همونجا میزنن نام تیم بروید میز نصیب باید با میدونی همه داشتی اینترس نکی در ماشین یک روز گشتگیه در همه ایسار گشتگیه با تو در ایساری شمختن اگجا کجانه که نه شنبه شنبه اگجاش خیلی نکول چی میکنیم برای اگه این چی میکنیم یک روز خط که علاقت میمونم ماشین میبرورین ای چود نه بابا نزدیکی توی یا نیو نصیب اینه یا فدارکای توی شده انشالله بعد رمضان توی خدر اخته ها؟ میام نیسته سخان که چی میکنیم تو دل چی میرایم برای؟ نیم جو بیستک میشه خیلی دورمون وارد خیلی شده چی ما ماشین نکجه؟ ماشین نخیده چی تو؟
Командисе? Ина бародаро рақами билетош аз ами ланос яъне ки рақами чандзаги буд 263 гир задагӣ буд 3 та билет гирифтагиай бародар инамиш задагӣ яъне хача тарафша руша гардон рушати яъне бародар Рождаме то датори ки мемира рушани кини. Гирифт ҳо. мошини сеюм яъне ки шӯбризда наздик шдесем гузаштем ба мошино оз ястай дайво ланос касе ки буромад соҳиби дайво ланос мешавад Камера квадрокоптер. Найстам. уда чӣ бародар 11. بازی عجیبات شما تو ёра бисёр коем брату хе сакалапо кунам дар ҷои дани рас мегирса боша Намедонам. хайрас ки хе мекем бразо Ҳо. сари билетоям хе гир гаштагиак ду дили кум Аон таҷрис накадай? не ин погиз матан Шит. рафтем бародаро уда чӣ ина бародар дайво ла нос Мошини сеюм. Мошини сеюм. Яъне касе ҳаст мошини сеюм ай ҳами одам мешава бародаро. Ланос. Хушру тов бутен. Отод бесен кулу ки ма тол додам куҷо даши товш бутен. Напараро бо ҳамаш брезай хандара ба бум брем. ай қариб бридам ша ну ҳастай чандай Номери ки гуфтест абад ки ай ҳазор поён неста ина бародаро Номери 263 Одинаев Ҳоҷӣ. Соҳиби дайву ланос шуд. Ҳоҷӣ будайда натури. ана хеле рақамода маладес адуши раҳмат ва барои чи раҳмат Барои ки иш се моҳ пеш интизорио ин рақам аввали сар кардаи конкурса то ҳамчина интизор моҳи шудам декабр гирифтаганда ира. о интизор шудам гап неста адуши Ё нависм ша. нависам Табрик Ҳоҷӣ. Табрик Одинаев. 263 буд бародаро як бор дига такрор мекунам соҳиби дайву ланос шуд. Навбати ланос ҷавоб кас сам меша ланос бра оз кайса. Оз зангш мезанем мепурсем ланос бирдим мегем ки чӣ хел мешава. Fark şöyle son muşina yok ki. Телефон. Tamam kamera yakta kaldı. Ey чи ай? Камера ай. Ланос. ма айтани бародар Ланос. Ина ланос. Ина назанза. Ина рақамш короче. Номер Тоҷикистон дора? ай тоҷикистона Ба худо? е осонтара Давай занг бирса. ин ланосо чота зарубежный нест Zaten ne boşa ki şarmanı. Фарқиш чи? Соҳиб ша. Занакай гудакай дихтарай. Bila seçkaçı çıkıyor. Кайф. Kayıp. не ин ҳоҷи ай Ҳа? ҳоҷи ай чӣ хел Ҳоҷиай хай ку 100 мега занак набоша. Хай ку. гап як будам Hoca hani şambe. Не 263 соҳиби ланос. ин даам тоҷикистона Ҳо. Ё оле фир тамошо кадар накадар. Amca bu. Хай ку. не ки гуфт ҳамиҷаем Амҷа. Ха телефон то бардор гу брат. якам ҳар ҷо боша эфир тамошо барад Şöyle boş. Боз зангиш биза. То баршан ша. Amca bu boşu Bak. bak. якам хова. бахшишакмо то бардоштан тазан не хов нестай хов намера одам биледу ту хов мерай Не. ту барои билетнаси қатъи майдӣ нашава бидорӣ ин бародар билет дора конкурс да иштирок кунага Ам ба звук могам телефон. Amca bu uşaki olmadı gel. Bakıyoruz. хове Amca bu bas. алло салом алейкум ака созе хубе ака коро хубе ака ягон конкурс иштирок кардагӣ будем канали ки да ака иштирок кардагӣ будем ака метавонӣ ки рақами билета гӯӣ ки рақами билето чанд буд мисол якта ба якта тамом шуд 263 тон ака задак соҳиби дайво ланос шудем ака таврик як бор дигар
این ماشین در شنبه شما چه این؟ Hisor da. Acaba. Hem de karam ram da tamam aka hala. Mo Şimdi aka nami Be eser ko eser ko. Ya buraya go aka. Mhm.